Салом алейкум, бародарони азиз, хуш омадед ба канали Пулкоркунӣ бобогӣ. Имрӯз ман ба шумо тарзи пулкоркуниро через сайти Uber Drive нишон медиҳам, бародарони азиз. Ссылкаи сайт дар закреплённый комментарий ҳаст, бародарон. Бидуроен через ссылкаи закреплённый комментарий будагӣ. Инам хеле меню шумо мебарояд, бародарони азиз. Просто ман инҷа, бародарон, версияи компютер дамодагим, хеле калон нишон деста. Шумо ҳам хеле хушрӯ истифода бариш осонтарак мешавад. Пеш аз видеоро сар кардан, бародарони азиз, кадоме ки идентификатсия Киви кошелёк ва Payeer кошелёк надорад, номерои WhatsApp, Telegram, имои мон дар закреплённый комментарий ҳаста, бинависанд, идентификатсия мекунанд бачаҳо. Бародарони азиз, кадоме ки Payeer-ша идентификатсия мекунад, метавонад ай Киви кошелёк дар Payeer кошелёкаш сум партояд. Бе идентификатсия наметавонад кор. Агар идентификатсия кард, баъд метавонад ай Киви кошелёк дар Payeer кошелёкаш сум партояд мешавад. Медроем, ба сар мекунем ба видео. Вақте дуромадем, через ссылкаи закреплённый комментарий будагӣ, зарегистрация пахш мекунем. Инҷа, бародарон, ман регистрация кардагим, ин хеле буровардагӣ. Ина инҷа эмайлмонро менависонем. Якумда, бародарони азиз, яъне нумонро менависонем, дуюмда эмайлмона, сеюмда паролро менависонем, бародарони азиз, чорумда як бор дига паролро менависонем, зарегистрация пахш мекунем, автоматик регистрация мекунам. Ҳозир ман личный кабинет медорам, войти пахш мекунам, войти. Вақте дуромадем, хеле заработка шумо дан бесплатно мерава. И просто хеле подаркае барои худаш, бонус мета, кор кардан мегирад худаш. Настройка аккаунт медорем сразу, бародарони азиз. Иҷа Payeer кошелёктонро пайваст мекунем. Payeer кошелёктонро номершо менависонед, инҷа меҷиқем рушда менависонед. Баъд вақте нависонед, инҷа сохранить пахш мекунед, худаш автоматӣ сохранить мешавад. Инҷа менависад, ки Payeer кошелёк сохранить, Payeer кошелёк шуморо мебарорад. Инҷа, бародарон, чӣ кор мекунед? Чӣ хел сум кор мекунед? Медроем мой гараж медроем. Инҷа, бародарон, хеле мошин мехарем. Ина нигоҳ кунед, якум мошин 10 рублай, 10 рубл мехарем, ҳар рӯз 7 копейки, яъне 70 копейки меёратон. Метавонед ай мошин 10 та бихаред. Инҷа бояд, бародарон, 100 рублай, 70 рубл, яъне 7 рубли ҳар рӯз шумо дар меёрад. Ина 300 рубля, 21 рубли ҳар рӯз, бародарони азиз, мехаренаш. И срок надорад, ира то охирша кор мекунад. 700 рубл мехарем, бародарони азиз, 49 рубл ҳар рӯз кор мекунед. Иш ғайб, иш панҷум мошина 1500 рубля, 105 рубли ҳар рӯз ба шумо доход меёрад. Хай, шашум мошинаш, бародарони азиз, 3450 рубля, 241 рубл ҳар рӯз ба шумо доход меёрад, бародарони азиз. И қиматаш то 25 000 ай, 25 000 мехарен, ҳар рӯз 1750 рубли шумода меёрад, бародарони азиз. Инҷа, бародарон, медроем тарзи пополнить мекунем, балансҳои моро нолай. Инҷа пополнить баланс мекунем, баъд мошин мехарем. Пополнить баланс, бародарони азиз, через Payeer кошелёк инҷа галочка мемонем. Ҳозир ман Киви кошелёка нишон медиҳам, бародарони азиз. Через Payeer кошелёк, бародарони азиз, осонай, ай 10 рублай пополнить пахш мекунем. Вақти 10 рубл нависондем, сума нависондем болода, пополнить пахш мекунем, инҷа рубла интихоб мекунем, кивида подтвердить пахш мекунем. Подтвердить пахш кардем, бародарони азиз. Инҷа нигоҳ кунед, логин, яъне рақами Payeer кошелёктон, паролша менависонед, далее пахш мекунед, уҷа менависонад, ки оплатить, оплатить пахш мекунед, худаш автоматик сум дар сайт мегузарад, яъне балансон 10 рубл пополнить мешавад. Агар инҷа чанд суми нависонда бошед, ҳамқа пополнить мешавад. Бародарони азиз, инҷа фри кассада галочка мемонем. Ай 100 рубл болои дар фри касса через Киви кошелёк, яъне пополнить пахш мекунем. Инҷа, бародарон, Киви кошелёкро интихоб мекунем. Инҷа эмайлтонро менависонем, таъда номери Киви кошелёктонро, перейти к оплате пахш мекунем. Ана инҷа, бародарони азиз, номери Киви кошелёктонро менависонем, бародарони азиз. Ҳозир ман номери Киви кошелёкро менависонам. Вақте, бародарони азиз, номери Киви кошелёктонро баровардем, ин разделҳои сеюм, чорум нигоҳ кунед: якум раздел, дуюм раздел, сеюм раздел, чорум раздел. Киви кошелёктонро +990 қат, агар кадоми Тоҷикистонда бошад, хеле менависонам, Россияда бошем. Плюс ҳамон плюс ҳафтай, бародарон. Вақти номери Киви кошелёктон нависондем, сеюм раздел, чорум раздел меброяд. Инами номерро дидем, бародарони азиз. Инами номерро копировать мекунем, дуруни Киви кошелёк медроем, на Киви кошелёк, яъне сум бояд бизгаронем, на Киви кошелёк интихоб мекунем. Инами номерро вставить мекунем, баъд меброяд, чанд сум мезгаронем шумо мега. Баъд 110 рубла точный счёт, бародарони азиз, 110 рубла азда 80 каге нами точный счёта, бародарони азиз, мегзаронед. Хато накунед, 110 рубли ровно гузаронед, намешава, бародарони. 110 азда 80 пахш мекунед, яъне мегзаронем. Баъд медроем ба сайт, «Я оплатил» пахш мекунем, бародарони азиз. Худаш автоматӣ сайт аст, ҳамун 100 рубл ба шумо пополнить мешавад, бародарони азиз. Инам хеле, бародарон, точно инам хеле бизгаронед. Инҷо мо нависондагӣ, кадоме ки русиро бифаҳмам, бихонем, бародарон. Вақте дуромадем, хай, вақте сумтона пополнить кардем, метавонем баъд инҷа мошине ки ба шумо маъқул аст, коми давои фуратон, ба ҳамон кор кунед, «Купить» пахш мекунед. Чанд та мефуратон, ая мошин метавонед харида. Ина бифуратон, сета бихаред, 300 рубл равон мекунед, сета мехаред. Хай, бародарони азиз, чанд та фуратон, сумтона пополнить мекунед, «Купить» пахш мекунед, худаш автоматӣ мошин мехаред. Инҷа мошинтон меброяд, баъд наи скорости и баланд мешавад, яъне мошини шумо харидагиен, доходтон баъд инҷа нишон медиҳад, ки чанд сум дар як рӯз кор мекунед, чанд сум дар як ҳафта кор мекунед, чанд сум дар як моҳ кор мекунед. Хай, бо инҷа, бародарони азиз, ежедневный бонус дорам, пахш мекунем, «Получить бонус» пахш мекунем. Ман 1 копеек бонус гирифтам, бародарони азиз. Метавонед ҳар рӯз бидроен, получить, яъне бигирем, бонус бигирем, бародарони азиз. И бесумай, бародарон. Вақте кор кардем, хай, бародарони, «Вывод баланс» пахш мекунем. Пайер кошелёк, дар Пайер кошелёк баъд метавонед сумтона бигиред, бародарон. Ҳозир мебинем, ай чанд рубл болоай. Ай 10 рубл кор кардем, метавонед сумтона дар Пайер кошелёктон бигиред. Хай, бародарони азиз, видеои мо ба охир расид. Кадоме ки идентификатсия Киви кошелёк ва Пайер кошелёк надорад, мо идентификатсия мекунем. Бидура мода бинависем, бародарони азиз, номерҳои мо дар закреплённый комментарий ҳастай. Ссылкаи ҳанами сайтани ҳастай, бародарон, бидуроен, бинависен, бидуроен, сум кор кунем, бародарони азиз. Хай, бародарон, видеоро поддержка кунен, видеои нав ба нав меброяд, бародарони азиз, бо поддержкаи шумо.